шашгоникҳое ки рӯзи 11 январ дар зоишгоҳи вилояти суғд ба дунё омада буданд, рӯзи 12 январ пайи ҳам фавтиданд. табибон сабаби фавти кӯдаконро ба таваллуди бармаҳал рабт медиҳанд. ба гуфтаи онҳо, кӯдакон қариб 6 моҳа таваллуд шуда, вазнашон аз 550 то 700 грамм будааст. навзодон бо вазни экстремалӣ таваллуд гаштанд. ҳамаи шароитҳо, ҳамаи он маводу дорувориҳое ки барои ҳамин кӯдакон зарур буданд муҳайё карда шуданд, лекин ба ҳамин нигоҳ накарда кӯдакон айсоби норасид буданд ва вазни экстремалӣ тифл доштанд, мутаассифона фавтиданд. зане ки ин кӯдаконро ба дунё овард, муборак соҳибуваи 26-сола сокини ҷамоати овчиқалачаи ноҳияи Бобуҷон Ғафуров мебошад ва ҳоло зери муоинаи табибон қарор дорад. бинобар ин, табибон иҷоза надоданд бо модари кӯдакон, рӯзноманигорон суҳбат кунанд. ин зан 2 фарзанди дигар ҳам дошта ва ин ҳомиладориаш бори 4-ум будааст. аз ҳисоби он ки ҳомиладорӣ бисёр ҷанинӣ буд, то 12 ҳафтаи ҳомиладорӣ ба қайд гирифта шудааст, лекин аз муҳлати 13-14 ҳафтаи ҳомиладорӣ дар ин зани ҳомилазан хавфи исқоти ҳамл вуҷуд дошт. аз тарафи марказҳои саломатӣ ҳамаи шароитҳо, ҳамаи табобатҳо таъин карда шудааст, лекин сани 10 январ бо саршавии таваллуд ба таваллудхонаи мо ворид гардид ва сани 11 бо шашгоник анҷом ёфт. шашгоникҳо 2 ҷинси мард ва 4 ҷинси зан. таваллуди шашгоник дар тоҷикистон бесобиқа аст. дар гузашта 5гоник ва чанд мавриди таваллуди 3гонику 4гоникҳо дар тоҷикистон сабт шуда буд. фарзон муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд.